мегӯянд ки инсон дар зиндагӣ ҳуқуқи интихоби волидайн ва ҳуқуқи интихоби зодгоҳро надорад, вале инсон ҳуқуқ дорад дар зиндагӣ интихоби касб карда бошад, ҳуқуқ дорад дар зиндагӣ пайроҳаи фаъолияти хешро интихоб карда бошад. бинандагони азиз салом, имрӯз дар барномаи пайроҳа пиромони заҳмати кашидаи як ҳунарманд дар пайроҳаи эҷод мегӯем. қаҳрамони навбатии мо ҳунармандест шинохта ва хеле машҳур. ӯ солҳои дароз дар саҳнаҳои бузурги театр ва кино нақш офаридааст. ӯро барои офаридани филмҳо тоҷикфилму узбекфилм, қазоқфилму мосфилм ва дигар киностудияҳо даъват намуданд. баробари ҳамон ҳунари волошон инсони дӯстдоштаниам ҳастанд. эҳтиромашон бениҳоят бузург аст, кӯмаки бениҳоят хуб мекунанд. ҳам рафиқи хуб аст, ҳам бародари хуб аст, ҳам ҳамсафари хуб аст, ҳам ҳамкурси хуб аст. аз ҳар ҷиҳат бовар мекунед беҳамтост. ҳунарманд ғолиб исломов зодаи деҳаи баррӯшони ноҳияи рӯшони вилояти Бадахшон аст. баррӯшон яке аз калонтарин деҳоти ноҳия ба ҳисоб меравад ва табиати хеле зебо дорад. замони кӯдакии ҳунарманд дар деҳа сипарӣ мешавад ва аз он замон машғулиятҳои кору рӯзгор ва табиати деҳа дар ёдаш мондааст. табиати нигоҳ мекунаму он беихтиёр деҳаи худам зодгоҳам ба ёдам мебиёд. худам дар Бадахшон, дар ноҳияи Рӯшон, дар қишлоқи Баррӯшон соли 47 ба дунё омадам ва давраи бачагиам нисфи дар он ҷо гузашт, нисфаш дар шаҳри Хорӯғ ки он вақт то синфи панҷум таҳсил мекардам. баъд падарамо ба ноҳияи Рӯшон ба кор даъват карданду мо ба Рӯшон, ба ноҳияи Рӯшон, ба қишлоқи Баррӯшон кӯчида омадем ва асосан бачагиам дар ҳамон деҳаи Баррӯшон, деҳаи калонтарин аст, мактаби калонтарин буд дар ноҳия ва таҳсили ман асосан аз синфи панҷум ҳамон ҷо сар шуд. дар деҳа чӣ? дар деҳа хай кори ҳарвақта, ҳама рӯза, рӯзои якшанбеи мо ҳамин арғамчину ҳамин чизое мегирифтем, мо кӯҳ мебаромадем, ҳезумчинӣ ё ягон алафҳои вай медаровидем, меовардем, ҳам мехондем, ҳам кори деҳа ҳами хеле. ғолиб дар мактаб бо баҳои аъло мехонд, ба ин хотир муаллимон аз ӯ розӣ буданд. ӯ мегӯяд ки меҳри китобхониро дар мактаб муаллимаашон дар дилаш ҷо намуда буд. як муаллимаамон буд, ҳамин кимчи як нақлҳои вай кард дар бораи ҳамин адабиёти рус аввал сар кардем, баъд адабиёти ҳамин ҷаҳонӣ. аз ҳамон вақт ҳамин китобхонӣ, аввал китобхонӣ дар жанри саёҳату саргузаштҳою аз ҳамин вай одат кунондан, баъд оҳиста оҳиста ба китобхонаам сар кардем, баъд оҳиста оҳиста ба варзишам дар деҳаи мо, махсусан варзиш ҳамин волейбол дар Бадахшон бисёр маъмул буд. ба волейбол бозиам мекардем. чун ғолиб ҳангоми мактабхонӣ намуна буд, муаллимон ва волидайн ба ӯ маслиҳат медоданд ки кадом донишгоҳро интихоб намояд ва ӯ ҳамеша ҳамаро гӯш мекард, имкониятҳоро месанҷид, медонист ки барояш сухани волидайн волотар аст. ба ин хотир ӯ баъди хатми мактаб бо хоҳиши волидайн ҳуҷҷатҳояшро ба донишгоҳи тиббӣ месупорад, вале он ҷо таҳсилаш дердавом намекунад. ман донишгоҳи тиббиро интихоб накарда будам. инҷо волидоноямон бисёр мехостанд ки ман духтур шавам, лекин касби духтурӣ ман дилам бисёр аз ҳамон вақт ҳассос буд. ҳамин одами касал дод вой кунаду чиз кунад, дили худам ҳам бар мешуд.
беқарор мешуд. лекин хай гуфтам гапи вайҳоро чиз накунам, ба замин намонам. дохил шудем, як сол дохил шудем. баъд ман ба тавсиянома доданд, бод шаҳри Киев мерафтам, таҳсилро дар ҳамон донишгоҳи тиббии Киев бод давом медодам. лекин ами тақдир чӣ хел буд, чӣ шуд, ман баъди вай ба тақдир тан додам. пешвақт хай гумонам намекардаму боварам намекардам ки дар Москав дохил шудам, дар донишгоҳи театр ва кинои шаҳри Москва ба номи ГИТИС, ба номи Луначарский. ва 6 сол ҳамонҷо 5 сол таҳсил кардем. ҳини омӯзиш дар институти давлатии санъати театрӣ ба номи Луначарскии шаҳри Москав ӯ ва ҳамсолонашро барои иштирок дар сабти филмҳо ва нақшҳои умумӣ даъват менамоянд. пеш аз ин ӯ танҳо филмҳоро дар синемо дида буду аз дунёи филмофарӣ хабар надошт. ин ҷо барояш саҳнаҳои тозаи зиндагӣ оғоз мешавад. ӯ мегӯяд бори аввал бо коргардони маъруфи тоҷик Тоҳир Собиров маҳз соли хатми донишкада ошно шуда буд. вақте ки мо дар Москав мехондем, баъзан моро дар ҳамон Мосфилму филми Горкию мо даъват мекарда, ҳамчун масовка, ҳамчун ёрирасон мо истифода мебурданд, ҳамчун донишҷӯёра. ана он вақт хай бо кино, бо системаи кино, бо жанри кино омӯх шудам. ман пеш тамошо мекардам, филмҳои тайёрая тамошо мекардам, филмҳои истеҳсоли киностудии Тоҷикистона хело дӯст медоштем, бо филмҳои ҳиндустониро дӯст медоштем. лекин тарзи банаворгирӣ, тарзи яъне иштирок кардан дар филму шахсият худамон, ки ин бори аввал мана дар ҳамон донишҷӯӣ сар шуд. баъд вақте ки инҷо омадем, нав донишкадаи тамом кардем, омада инҷою. аввалин бор мана устод Тоҳир Собиров ва Ҳабибулло Абдураззоқов вақте ки мо як кори дипломия дар Москав нишон додем, дар ҳамон театри таҷрибавии донишкада, аввалин бор ман якумин шахсе буд ки мана табрик кардан, гуфтанд ки Исломов дар куҷост, Исломов дар куҷост. ман ҳайрон шудам. ман он ҷо нақши асосиро иҷро накардам, нақши як комиссарро иҷро кардам ки аз давраи студентӣ то чӣ хели то як доҳии ҳамин революционер мешавад ҳамин хел. баъд мана аввалин кофтан, аввалин таҷриба вай кардан, табрик кардан. ҳамон вақт ман шамошиносоӣ бо устод Абдураззоқов ва кинорежиссёри машҳур Тоҳир Собиров шиносӣ пайдо кардам. ман ғолибҷонро аз рӯзе ки шумоён дар Москва дар театри омӯзишгоҳи Луначарский ҳоло спектаклҳои дипломиро машқ мекардед, бо ҳамроҳи Ҳабибулло Абдураззоқов рафта ҳамаи онро аз сар то охир дидагӣ ва дар вақти бозгаштанатон ин театри ҷавононро нав тартиб додетон ва ҳамаи спектаклҳои шуморо боз як бори дигар аз назар гузарондагӣ. дӯстии мо бо муҳтарам Ғолиб Исломов дерест ки давом мекунад. рости гап, ман кадом вақте ки ҳар як сценарийро аз назар мегузаронам, аввал фикр мекунам ки дар ҳамон Ғолиб Исломов кадом ролро бояд иҷро кунад ва чӣ хел ки яъне дили бузурги ин як нақшаи аз ҳама мушкилтаринро бояд офарад. ту аз ман наранҷ, кори ту ҳам хеле муҳим, ҳар кас аз ӯҳдаш намебарояд. рустам саришта карда наметавонист. ту чӣ аз ман қасос мегирӣ? ман ҳеҷ намефаҳмам. ту ҳанӯз хафа ҳастӣ ки он вақт ба гапи падарам даромадам? аз он вақт солҳо гузаштанд. албатта ман шоир нестам. вайро дӯст дорӣ, чаро иқрор намешавӣ? ҳаматон ғарқи як ҳавои ҳавас.
اینجا صحنه تئاتر جوانان به نام محمود جان واحدوف است. آن صحنه هست که غالب اسلاموف بیش از 50 سال است اینجا نقش می آفرد. او اینجا سال 1971 وقتی که این بنا به فعالیت آغاز کرد به کار آمده بود و تا به امروز اینجا فعالیت دارد. من در همین صحنه و در نقش‌های خرد و بزرگ، در نقش‌های مثبت و منفی بهترین نقش‌ها را آفریده است. همراه غالب اسلاموف کار کردن، در یک جا بودن این یک راحت است. به خدا ما یک جا در بسیار نقش‌ها یک جا بازی میکردیم. مثلا وقتی که استاد لاهوتی را بازی میکردیم هر دومان دوبلور بودیم، من همین خیلی حس میکردم که غالب اسلاموف خوبتر است لاهوتیش، عشقش خوبتر است، حقیقتش خوبتر است، حقیقتی که خود غالب اسلاموف دارد. و در اینجا در حقیقت کم است اکتورایی که مثلا گویند که وای از من خوبتر، لیکن من اقرار میشم که غالب اسلاموف از من خوبتر بازی کردن استاد لاهوتیه. اولا با غالب اسلاموف یکمین کاری من این سال 1997 بود به فکرم اگر خطا نکنم، در نمایشنامه جزیرباد، کارگردانش давлат байдуллоев بود و این کاری یکمی من با این هنرمند محبوب، با این هنرمندی که در حقیقت بنیاد نسبت همه ما، چی بزرگ چی خرد چی میان سال، نسبت همه ما یک مهر و محبت خاص دارد. یعنی احترام نابسته از آن که تو جوان هستی و قدم های نخستین روی صحنه میمونی، احترامشان به نهایت بزرگ است، کمک به نهایت خوب میکنن. و وقتی که ما جزیرباد را کار میکردیم، غالب اسلاموف و این چونین اشور محمد غلاموف، دو کسی اینها پارتنرای من بودن. یعنی آن نقشی که من می آفریدم در حقیقت یک نقش عجیبی بود و غالب اسلاموف شوهر مرا می بازیدند و برای من کمی در خجالت هم بودم، چون میدونید نقش کلان که بود آنها با من به نهایت کمک کرد در همین نقش آفری. و از давлат байдуллоев доимо خواهش میکنن که ما میخوایم که امروز محبکر بازی کند و با ما زیادتر الهام میبخشد. و این شاید از آن بود که من جوان بودم و انرژی بسیار بود و کمک آنها هم به من زیاد رسیده بود. Назначили главным игроном. Не знаю, справлюсь ли. Теперь о женитьбе надо подумать. Дом большой, а хозяйки нет. در ساحه سینما باشد نخستین کارگردانی که او را برای نقش دعوت نموده بود مارگاریتا خاسیمووا می باشد. Спасибо. ماه دکابر بود 71 سال. بعد شناسایی شد با همون سناریو 4 نفر از 4 سنگ. بعد یکی از همون 4 نفر با از همون رول همون نقشی از همون با وزمی، همون نقشی که بسیار مرکب است، بسیار هم پسیکولوژی هم فیزیکی برای من نافهمه بود. من تجربه نداشتم، نو جوان نو تمام کردگی. انا وقتی که در سال 72 اون وقت پروبا میگفتن، کینو پروبا از کاستینگ میگوین. در همین نقش من 5 نفر بود. بعد مارگاریتا قاسیمووا گفت که نهراسید، نترسید، اینا می تیار کنید. بعد فهمون ما را چخیر کدام کادرها کدام چیزها. خوشبختانه همین تصدیق کردن ما را در همین رول 4 نفر 4 سنگ در نقش دولت، نقشی که از دوره جوانیش تا همون پیریش می رود. استاد طاهر صابر یک روز من دید و بعد گفت که ها بی‌وفایی کردی. بعد که گفت که من گفت خواستم در فیلم خود، اولم فیلم گرفتگی بود، من گفتم خیر استاد من چیکار کنم، اینجا نقش اساسی دارم، اینجا از اینجا رفتن نمیشود، چیز نمیشود. خیر گفت میفهمم. این همین نقش اولین من بود، فیلم اولین من بود. بعد مارگاریتا قاسیمووا گفت که بعد همون فیلمی که خیر با موفقیت گذشت، بعد گفت که غالب تو راحت در ژانر کینو کشاده است.
устод ғолиб исломов яке аз чеҳраҳои мондагори санъати театриву кинои тоҷик аст. Зеро ки бояд сидқан мегӯям, ошноии мо қабл аз он ки ба театр биёем барвақттар шурӯъ шуда буд, чун ишонро тавассути силсила филмҳо, тавассути барномаҳои телевизионӣ ки бештару бештар масалан баромад мекарданд, бо ишон ошноӣ пайдо карда будем ва як нав мухлиси ҳунарашон ҳам будем. ғолим исломов мегӯяд ки он замон барои ба тоҷикфилм даъват шудан на ҳар ҳунарманд имкон дошт, зеро дар собиқ иттиҳод мақоми тоҷикфилм хеле баланд буду ҳунармандони дигар кишварҳо талош барои роҳ ёфтан ба ин макон мекарданд. тоҷикфилми мо як машҳур буд, як маъруф буд тоҷикфилми мо. баъд ҳар кадом ҳунарманде ки дар ин ё он филм вай вобаста набуд ба нақши калон ё нақши хурд ё нақши миёна, ҳамон вақте ки тасдиқ мешуд, ҳамон актерро мегуфтанд актери хушбахт, лотареяш бурид гуфтем. ҳамин хеле дар ҳақиқат ҳамон хушбахт будем мо. ман ҳамин филмҳои аввали ман якта дута сета филм ҳатто ман чизи маблағеша ба назар нагирифтам ман, яъне пулия дар чиз на шартнома ба назар гирифтаму ба ҳеҷ чиз. барои ман, барои ҳунарманд зарур буд ки жанри кино чӣ хел аст, дар театр чӣ хел аст. дар театр як чизаҳо хислатҳои хоси худ дорад, дар кино дигар хел. ана ҳамон нозукия мо дар кино ёд гирифтем, мо оҳиста оҳиста ёд гирифтам. ана баъд хушбахтии кино дар чи аст барои ҳунарманд? ҳар бори режиссёри дигар мебиёд, ҳар бори ҳамин партнёрон ҳунармандои барҷастаи рус буду, украин буду, аз прибалтика буду, аз ҳама ҷо мебиёнд актёрои номӣ, актёрои барҷаста. бо онҳо суҳбат кардан як лаззат буд, як дарс буд, як мактаб буд барои худамон. аз оё ёд мегирифтем. ҳам кам бошад, берун аз кадрам бошад, дар зиндагиам, дар меҳмонхонаё, дар рафтору, дар гуфтору, дар чиз, ҳама аз онҳо ёд мегирифтем. ин як барои мо як мактаби дигар буд. ҳарчанд даъват шудан барои ҳар як ҳунарманд муҳим буд, боз мушкилотҳое буданд ки ҳеҷ фаромӯш намешаванд. зеро гоҳе ҳунарманд дар нақшофарӣ ҷароҳат мебардораду гоҳи дигар азоби рӯҳӣ мекашад. ҳамин якумин филм бисёр азоб буд. яъне азоби чӣ буд? ҳамон вақти давраи пирия, вақте ки грим мекарданд, 2 соат расомана грим мекарданд. гримёри мо як занак аз Таллин буд, аз вай буд, бисёр занаки вай. баъд якумин чиз як пастаи америкоӣ буд, як ранги пастаи дандоншӯяк барин. баъд Маргарита Қосимова бо шӯхӣ мекард ки ана ғолиб на тебя шас испытание сделаем. вай як аҷоиб чиз вай буд. вақте давраи пирӣ пӯста мекашиданду баъд вай мемолиданд, тунукак мемолиданду баъд фен қатиқ вай мекарданд, хушк мекарданд. баъд ҳамон пӯста ки вай мекарданд, ҳамон ожангҳои вай табиӣ бар ин буд. ман ҳаминҷо пешонӣ ба, ман инҷоҳо ба мана ҳамин ранги пиракӣ шуд. баъд мӯя сафед мекарданд. ҳамин ранги давраи пирӣ мо худамон ҳама баъд буданд ки инами шумо одамони хушбахт аллакай пирӣ худатон дид мебинед. ҳар як ҳунарманд бешак як услуб ё ки масалан як дар ҷавҳараш як падидае дорад ки хоси ҳамон ҳунарманд аст. ва фикр мекунам ки анамон ҳусни зебое ки доранд ғолиб исломов ки то ба имрӯз масалан воқеан ҳам дӯстдоштанӣ ҳастанд, ки воқеан ҳам шумо як бор ба ёд биёред дар филмномаҳое ки даврони ҷавонишон яъне ба навор мегирифтанду масалан нақшҳои бозидаи ӯро пеши назар меорем. фикр мекунам ки ҳамон замон ғолиб красавчик мегуфтанд. яъне ин тахаллусе аст ки воқеан ҳам яке аз хислатҳои хубшон, яъне анамон ҳусни зебои худованд ба ӯ кас додааст. фикр мекунам яке аз бурдҳои калонтаринаш аст. Я слушаю вас. Говорить прежде женщины не совсем вежливо.
Итак, что же за новость? Как говорят, женщине слово, а мужчине дело. Нет, я вас послушаю. Пусть будет по-вашему. این کامر یک چیز است که حتی از چشمانت معلوم میکند که تو خولی هنرمند خولی است یا هنرمند پوری وای است پربار است از چشم معلوم میشود که هنرمند چه خیلی بها میتهد وای که اگر هنرمند هم کامر نشون میده اگر پر است پره است دردش هست وای تماشابین هم همون درد میرساند تماشابین هم پایخست میکند تماشابین قپیده میتواند اون وای هنرمند که خولی بود وای بود کامرا در فوش میکند بعد تماشابین هم 5 دقیقه پس فراموش میکند و چیزا میرد چی بگم این آدمی هست که چه در سینمای تاجیک خیلی معروف و شناخته است چه در تئاترها و خیلی خصلت میدونید خصلت دارن که هر زمان وقتی که به اتاق کاری ما میدرویند میگن چه خدمت کنم یگام شیرینی براتون بیارم دلتون چی میخواد یعنی ببینید تنها همین سخنشون علاقه یک مهر و محبت خود رو میگوید این مشکل ها یعنی هر ژانر هر فیلم وابسته است سناریو یک جا است که بسیار جنگ است بسیار خرخشه است بسیار وقتا شد که ما معیوب هم شدیم همین خیلی هم بود یک وقت شد گوش هم دارید یک غلطیدیم چیز قطعی یک وقت از اسب این هم است 4 نفر از شورسنگ در همین عقبه انزوب یک بعد باران هم اسب قطعی ما غلطیدیم همین پای راستم تاگ اسب موند دیگه خیرت هم اسب خودش ترسید در هوای کرد در فیلم او قطعی در سمیگنج اسب ایخه شد که اما اکتورای ما شبانه میدوان از پس وای عروسش میگریزند از دومی وای میرن شبانه اونجا جای مخصوص که همون سمیگنج با سویت موندگی هم خیلی اون طرفش تیپ توریک بود بعد از پا قطعی دواندیم این مشالو ما بدادیم مشالو این محمد علی ما اکتور یک توای بود همین اسبش پیشتر گذشت و شوله همین خیلی داشت اسب نترسد گفته همه علاوه پرید از همون شوله و اسب من با اومد هم یولای اسب من یولاش کمک وای شد سوخت این اسب من رمید من یکم وای بودم از کامرا قطعی یکم همین اسب من قپید همین برد ای ترسا همون جایی که روشن بود خود دیدیم راه دیدیم یکی همین توریکی با از اون طرف گذاشتیم عبدالسلام رحیمو رژیسور ما ترسید منم ترسیدم اسبم ترسید اپراتور ترسید همین جای همین نونمایون که رفت اون طرف بعد خیلی اسب استاد و با فرامد اومد ایدوی ما گازیک ماشین قطعی اومد فراش قطعی روشنایی کرد و اکنون دیده است ما کجا بعد یک روشنایی کردن اونجا یک چقوری وای بود که کم ترکی یک 2-3 چیزگر سکوندگر میشد همونجا اسب قطعی میرفته میزدیم این خیلی هست بعضی خطرها میشه غالب جان در تمام نمایش هایی که در تئاتر بازی میکنن همه ابرازهای مکملن ابرازهای خوبن و من ندیدم که مثلا یگان نقشه که ناپره ماند از جانب غالب اسلاموف بسیار مهنتی هستند بسیار مهنت میکنن بسیار وای میکنن و سهم غالب اسلام نه تنها در مثلا تئاتر سهم اسلام غالب در کینو هم بسیار بی‌بها است من بسیار دوست می داشتم وقتی نگاه میکردم همراه طاهر مختارش کار میکردن از اون کس بسیار تجربه بای گرفتن و خودشان هم یک اصول همین طاهر مختارش صابرف هم داشتن و در کدام مثلا فیلم هایی که مثلا ما مصلحت میدادن در کدام اپیزود ها باشد در چیزی که باشد ما همه وقت همراه غالب اسلاموف میرفتیم کار میکردیم بحث میکردیم مناظره میکردیم و گمان میکنم که این بحث و مناظره های ما خیلی هم دوستانه بودن خیلی هم کسبانه بودن از کسبیتش این صحبت های ما بسیار بلند بود غالب اسلاموف در صحنه فیلم‌آوری بسیار نقش‌ها را آفریده. جای نقش عسکری قطاری را بازیده و
ҷойи дигар нақши комиссари ҳарбиро, ҷойи дигар дар нақши писаре будаву дар саҳнаи дигар нақши падарро бозидааст. ғолиб исломов мегӯяд ки дар филмҳое ки муҳориба буд онҷову тирпаронӣ, коргардонҳо бисёр кӯшиш мекарданд аз каскадёрҳо истифода бубаранд, вале ҳар ҳунарманде ки дар кӯҳистони Тоҷикистон ба воя расидааст, қодир аст тамоми саҳнаҳои мушкили филмро бозида тавонад. ҳамун баъзе ҳолатҳоя бояд каскадёрҳо иҷро мекарданд, лекин мо дар донишгоҳ ҳами ёд доданд. махсусан устод Тоҳир Собиров бисёр мефармуд ки кӯшиш мекард ки актор бояд худаш ҳамон нақшҳои каскадёр то ҳамин ҷои хатарнокаша ҳамона бояд худашон иҷро мекарданд. ба ҳамона худамон иҷро мекардем. аз асбтозӣ баъзан асб ғалтидани асб дар ҷо, неки дар вақти ҷаҳиш мо намемонданд, чунки вай хатарнок аст. вай махсус одамо либосҳои мо мепӯшиданду баъд ҳамин вақти аспа медонанд тирпаронӣ ваю вақти босмачигарӣ вақтҳои киёи чизҳои таърихӣ ба вақти ҷанг болои шамширзанӣ болои ваю ана вайҳо он вақт каскадёрҳо вай мекарданд. ҳар як жанр мушкилии худаш дорад, осонии худаш дорад. ҳастанд филмҳое ки психологӣ ҳастанд, фалсафи дарунӣ аз актор талаб мекунад, аз ҳунарманд талаб мекунад. он вақт мушкилии рӯҳонӣ пайдо мешавад, мушкилии дарунӣ пайдо мешавад. лекин ба ҳар ҳол ин ҳамин доим баъд бачаҳои ҷавонам вай мекарданд. ман ҳамин солҳои охир ман махсусан дар ман ин давраҳо бисёр мегӯянд бачаҳо ҷавонои мо маслиҳат маслиҳатпурсӣ мо ёд метем ва дар ҳолати ҳамон наворгирӣ бошад чизба бисёр актёрон нотайёр мебиёнд. инам ҳунармандои ҷавони мо ино хаёл мекунанд ки ба наворгирии филм ин як чиз аст, хеле як гузаро аст. не охир вақт психологӣ тайёр шудан дар кор, дарунан тайёр шудан дар кор, аммо дарда ҳис кардан дар кор. ғолиб исломов дар наздик ба 100 спектакл амсоли хазони сари роҳ, муаллими рақс, пирии пурзаҳмат, модар, ситораи раҳнамо, дилшод, як пула савдо, 100 пула ғавғо, умед ва даҳҳои дигар нақш офарида ҳамзамон дар филмҳои тоҷикӣ 4 нафар аз чорсанг, вохӯрии кӯтоҳ дар ҷанги тӯлонӣ, вохӯрӣ дар дараи марг, манзилатон обод бод, боз як шаби шаҳрзод, бисёр саҳнаю намоишҳои телевизион нақш бозида паҳлӯҳои гуногуни ҳаёти қаҳрамононашро ошкор месозад. зеро ҳар образро тавассути омӯзиши пайваста ҷустуҷӯи бардавом иҷро мекунад. хоса қаҳрамонони мусбиро табиӣ меофарад. ман хушҳол аз он ҳастам ки бо чунин шахс, бо чунин ҳунарманди маҳбуб, бо чунин ҳунарманде ки солҳои сол аз соли 71 то ҳамин соли 2022 дар театри ҷавонон кору фаъолият доранд. Баъд то охир дар ҳамин ҷода доимо дар кофтукоби гӯем агар вақте ки нақш меофаранд дар кофтукоб ҳастанд. ман мехостам ғолиб исломовро дар нақшҳои мазҳака бубинам, чун дар нақши мазҳакам хеле ҷолиб ҳастанд, хеле ҷолиб, аммо афсус ки кам офаридагӣ ҳастанд, чун буд як намоиши кӯдакона ки дар он ҷо шоҳро мебозиданд ва овозашонро дигар карда ҳамон нақшро медонед як рангҳои аҷиб вақте ки ворид карданд дар он нақш, мо ҳунармандое ки дар саҳна нақш меофаридем, мо дар ҳамон ҷо даҳнамон ҷамъ нашуд, яъне фақат ханда буд. ва он кори ғолиб исломов, ҳунарпешаи маҳбуби мо, ҳунарпешаи дӯстдоштанӣ ҳамин аст ки ҳар замону ҳар лаҳза вақте ки бо он кас дар саҳна ҳамкорӣ мекунӣ, агар ягон чи нофаҳмон бошад, албатта ки кӯмак мекунад. роҳбини мо мухлис аст, онҳо баҳо метаҳанд. вақте ки онҳо қапида метавонӣ ва ҳо ҳастам бо ту, инам хушбахтии ҳунармандам ҳамин аст. дар кадом нақше ки набошад, хоҳ майда, хоҳ чизе қати. ин ҳаминҷо ман баъд мегӯям ки фахр мекунам ки ман бисёр бо режиссёрҳои телевизион, машҳури телевизион ҳам корӣ кардам. ба киностудияҳои мана берун аз Тоҷикистон
дар театр режиссёрҳои ҳар хела ҳама гуна қати сару кор доштам. Инам ҳам барои ман, ҳам барои ҳунарам, ҳам барои тоҷикистонам ин як мададгор шуд, ки ба ҳамин сатҳ расем. Шояд ин кофӣ набошад, шояд ин кам бошад, лекин хай ба қадри имкон чизе ки ҳоле дорем, қувват дорем ё нерӯ дорем, мо тайёр ҳастем истифода барем, бо барои тамошобинон як чизҳои нав офарем. Ин пайраҳое буданд, ки каҷу килебам буд, пастии баландиам буд дар зиндагӣ. Аз кори худам бисёр вақт ман норозиам. Ин ҳаст, ин дар ман ҳаст. ва то ба имрӯз ҳарчанд яъне имрӯз ҷашни камолоти пириро маслан истиқбол гирифта бошанд ҳам, валекин баробари ҷавонҳо азму иродаи маслан қавӣ доранд, саъю талош доранд, яъне дар кори худ сарсупурда ҳастанд ва нақшҳое ки маслан дар чанд корҳои охиршон ки мо дидем воқеан ҳам кирои таҳсин аст, боиси яъне ифтихор аст ва нақшҳои мондагор ҳастанд. он ғуруру он виқори худро нишон намедиҳанд, баръакс. ва ман чандин борҳо мушоҳида кардам, вақте ки ба ғулиб исломов ягон нақш агар дода шавад, он кас дар ҳамин театр, яъне дар вақти тамрин танҳоиро ёфта худашон кор мекунанд, тамоми ҳастиву вуҷудашонро медиҳанд. ҳама вақт тамкин доранд, ҳама вақт як фаросати хуб доранд, ҳама вақт аз тамоми ҳолатҳо хеле хуб мебароянд, бе дағалӣ, бе ягон чиз, бо табассум, бо шӯхӣ, бо ҳазл ҳама мушкилиҳоро ҳал мекунанд. худо умри дароз бинад. аслан ҳамин аст пайроҳаи ҳунарманд новбаста аз вазъу хол дар нақше ворид мешавӣ ва ҳаёти шахси дигарро вонамуд месозӣ. дар кору фаъолият ба ғайр аз тоҷикфилм дар санаҳои мосфилму ленфилм, ӯзбекфилму тоторфилм ва дигар кишварҳо ҳамкорӣ намудааст. миннатдор аз бахту толеъ аст, ки чунин пайроҳа насибаш шуда. мукофот барои ҳунарманд ин тамошобин аст. ин ҳамун чӣ хел тамошобин қадр мекунад, чӣ хел дарк мекунад, чӣ хел мефаҳмад. вақте ки туро фаҳмиданд, ту қабила тавонисти тамошобина, ту фикрата расонда тавонисти, ту тамошобина марда гирёнди, зана гирёнди, вайҳои ба дунёи нав бурдӣ, ба як фикри нав бурдӣ, ба як ташаббуси нав бурдӣ, ба як нерӯ вай додӣ. як бигзор як хислати вайҳо ба ёдаш мебиёд, хислати некашон, ё як чиз дигарак ба ёд меборад, як одамгаришона. ин мукофоти мо ҳамин аст, ҳамин тамошобини мо аст.